ҳақиқат баврада зу абани зарада чатинада дорада ғарият бикашонимун ама тулушонимун дойче рағада бека шони зоғада бека нуни сағада бека захмат бикашонимун ама тулушонимун осмони чош бавада сипя руш сиё шавада чӣ зардуштӣ киявада рост ба оташонимун ама тулушонимун шимши бижан ух бижан ба душманӣ дух бижан ба на овачах бижан ба обакӣ кашонимун ама тулушонимун ҳақмун сайку пентун пештмун борзабондун хатои дости жинтун осон ба душонимун ама тулушонимун зиндамун хайрӣ шарӣ ҳички ба ма насирӣ шойра зулфуғорӣ шеъриятӣ шонимун ама тулушонимун вей барк беда сиғабонд ком ба беачай биғонд гулла вада дик бимонд ҳазӣ номнишонимун ама тулушонимун сиё абани лаълада ватан чама дилада чӣ миллатон дилада хони суф рӯшинимун ама тулушонимун илҳом чона ҳестимун да ҳар халқи дӯстимун иштаррада ростимун ба дарро ашинимун ама тулушонимун